салому алейкум бародарон ва хоҳарони азиз, хуш омадед ба канали ман Набиҷон Юсупов бо шумо. имрӯз як хабари хуш дорем ки ба ҳама бародарои тоҷикамон ва хоҳарамон бисёр муҳим аст ва ман аз шумо талаб мекунам ки лайк монданро фаромӯш накунед, то ки ба дигарҳоям бирасад. обуна шуданро фаромӯш накунед. барои Москав бисёр муҳим аст ки душанбе дар меҳравии нуфузи Русия бимонад ва нагузорад ки нуфузи кишварҳои ғарб аз ҷумла Амрико зиёд шавад. ба пиндори Кремлин президент Раҳмон ҳамин статусро КВО-ро нигоҳ медорад. дар рӯзи нахустини сафари расмияш ба Русия Эмомали Раҳмон бо Вячеслав Володин, раиси Думаи давлатии палатаи поёни парлумони Русия, дидору мулоқот кард. бино ба иттилои дафтари матбуоти Думаи давлатӣ, Эмомали Раҳмон гуфтааст, дар бахши муҳоҷират миёну Тоҷикистону Русия чанд масъалаҳои ҳалталаб боқӣ мондааст. аз ҷумла ба масъалаи содда кардани ҷараёни сабти ном, патент ва муайян намудани мақоми ҳуқуқи аъзои оилаи муҳоҷирон дахл кардааст. мо баргузор кардани як давраи дигари афви муҳоҷирон умед дорем, гуфтааст раиси ҷумҳурии Тоҷикистон. Русия солона ҳазорҳо муҳоҷири тоҷикро ба далели риоя кардани меъёрҳои кору истиқомат аз қаламравӣ меронад ва аксари онҳо ҳақ надоранд барои 5 сол ва ё камтар аз он кишвар бозгарданд. мақомоти тоҷик мегӯянд шумораи онҳое ки дар ҳоли ҳозир аз ҳаққи сафар ба Русия маҳруманд пеш аз 200 000 нафар ташкил медиҳад. муҳоҷирони тоҷик ва ҳомиёни ҳуқуқ пайваста мақомоти Тоҷикистонро таъқид мекунанд ки ҳуқуқи садҳо ҳазор муҳоҷири тоҷик дар Русия ҳимоят карда наметавонанд. дар Русия беш аз 1 миллион нафар аз шаҳрвандони Тоҷикистон кору иқомат мекунанд. онҳо боздоштҳои бесабаб, бадрафтории мақомот интизомии Русия, ихроҷи пайваста шикоят доранд. дар мулоқоти рӯзи сешанбе раиси ҷумҳурии Тоҷикистон ба масъалаи ҷалби сармояи Русия ба кишварҳо баррасӣ кардааст. президент Раҳмон Русияро аз шарикони муҳими иқтисодӣ номбар карда ва аз сармоягузории қобили муҳолизаи ин кишвар ба иқтисоди Тоҷикистон ёдовар шудааст. аммо бо ин вуҷуд ба пиндории мо ҳаҷми сармоягузории Русия ва имкониятҳое ки дар ин соҳа мавҷуданд мувофиқ нест. мо ҷониб дорем ки ба Тоҷикистон сармояҳои баргузории Русия биёяд, изҳор дошт ӯ. дар оғози мулоқот бо Вячеслав Володин президент Раҳмон таъкид кард ки густариши муносибат бо шарики стратегӣ ва авлияҳои саёҳати Душанбе мемонад ва Тоҷикистон дар 28 соли гузашта боре ҳам сиёсаташро нисбат ба шарики стратегияш иваз накардааст. дар идома ба ӯ изҳор дошт ки Тоҷикистон дар тақвияти нерӯи низомии худ низ ба кӯмаки Русия такя мекунад ва ба амалиявӣ фаъолияти барномаи модернизатсияи нерӯҳои низомии худ умед дорад. ишораи президент дар робита ба барномаи навсозии артиш ва кӯмаки Москав дар ҳолест ки Русия соли 2012 замони тамдиди созишномаи буду бошти пойгоҳии низомияш дар Тоҷикистон то соли 2042 гуфта буд ки дар навсозии силоҳу аслиҳаи артиш Тоҷикистон кӯмак мекунад, аммо то ҳанӯз ба ҷуз аз чанд танку тӯпи кӯҳна ёрӣ назаррасе накардааст. дӯстони азиз, ин буд хабари хуши мо ки Владимир Путин дарҳол вазифаро додааст бар пачинонои худаш ки ин чиз дар баррасӣ мешавад ва
бениҳоят ин хабари хуш ки мо дорем, бародарони тоҷик ва хоҳарони мо амнистия мегиранд ва метавонанд биёянд ба Москав, ба ҳар шаҳре биёянд кор кунанд ва ин хеле хуб мешавад ба Тоҷикистон. Ҳама мо мехоҳем ки оилаи ҳар якти мо пур аз неъмату пур аз пул шавад. Бисёр соли серҳосил шуд.